ассалому алайкум тамошобинони гироми қадр. Дар нашри навбатӣ барномаи низому чун ҳамешагӣ риояи қонуну тартиботро тарғиб намуда шуморо бо фаъолияти милитсияи кишвар шинос меномем. Дар хотир бояд дошт ки нодида гирифтани меъёрҳои қонун моро на ба саодати зиндагӣ, балки сӯи ноумедиҳо мебарад. Бо шумо ҳастам Абдулмумин Зайниддинзода. корбарӣ бо афроди нашаманд имкон дод кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи чеҳраи марди рӯзгордида шаҳрванд Исматов Абдулкад Абдулқодирович, соли таваллудаш 1954, иstiqomatkунандаи шаҳри Хуҷанд шахси паҳнкунандаи воситаи нашадорро ошкор ва аз ӯ ба миқдори 141,5 грамм мухаддароти нави ҳашиш мусодира намоянд. таҷрибаи амалии коргузори милитсия дар самти пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор нишон медиҳад ки омили таъсиргузор ба авҷи нашамандӣ ба кирдори нафароне ба мисли гумонбаршуда Исматов алоқаманд аст ки дар қисм фурӯхтани воситаҳои нашадор даст доранд. онҳо дар баробари худашон истеъмол кардани маводҳои манъшудаи нашадор бар ивази ҳаёту саломатии гирифторони бемории нашамандӣ фоида диданӣ мешаванд ки қобили қабул нест. дар рафти коркардҳои оперативӣ масъулини хадамоти кор бо ноболиғони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ гумонбаршударо дар болои фурӯши воситаи нашадор ва ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии дигараш воқеъ дар ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мухаддароти бо мақсади истеъмолу фурӯш пинҳон кардаашро дарёфту мусодира карданд. кормандони оперативии шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд шахсияти паҳнкунандаи маводи мухаддир дар байни ҷавонон шаҳрванд Абдуқодиров Абдуҷамил Абдулҳаевич, соли таваллудаш 1973, истиқоматкунандаи маҳаллаи ҳашуми шаҳри Хуҷандро муайян намуда аз ном бурда дар ҷараёни коркардҳои марҳилавии оперативӣ 179 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира карданд. همین کاری من که دیگه نادرسته دیگه رو نکنه همین کاره. چند سال بود خودتون واسه نشده 10 سال 15 سال است. гумонбаршуда Абдуқодиров нишон дод медиҳад ки воситаи нашадорро ҳам худаш истифода мебарад ва ҳам мефурӯшад. ба ҳамин монанд бо фурӯши чаканаи воситаи нашадор ё қисм дастраснамоӣ саҳм гузоштан ба паҳну гардиши воситаи нашадор дар ду ҳолати занҷиравиро милитсияи шаҳри Бустон ошкор намуд. шаҳрвандон Ҳакимов Исломиддин Исматуллоевич, соли таваллудаш 1984, истиқоматкунандаи ноҳияи Фирдавсӣ Кимсанов Азиз Ибрагимович, соли таваллудаш 1977, сокини ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва Саидзода Миралӣ Маҳмадалӣ, соли таваллудаш 1984, истиқоматкунандаи ноҳияи Сино дар истеъмолу фурӯши ҳабҳои синтетикии воситаи нашадор дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва интиқол ба минтақаи Суғд гумонбар мебошанд. ман дар муддати 3 сол шуд бо истеъмоли ва хариду фурӯши маводи мухаддири кристалл машғулам. ба ман суроғаи пинҳонгоҳи ҳамин маводи кристаллро ба тариқи шабакаи телеграм мефиристанд. баъд аз он ки ман пулро мегардонам, рафта он чизро мегирам. муддати хариди ҳам мешавад ки ҳамин кристалла хариду фурӯш мекунам ва кам истеъмол мекунам. аз гумонбаршудаҳо дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи наздик 7 грамм мухаддароти намуди дар байни ҷавонон имрӯзҳо паҳнгаштаи кристалл мусодира шуда нисбати иттифоқи сегона ки фаъолияти занҷиравиро пеш мебурданд бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҳамзамон ҳаракатҳои пардапӯшонаи нашаҷаллобӣ ва интиқоли воситаи нашадор ба минтақаи Суғд ки аз ҷониби шаҳрванд Файзуллоев Раҳмоналӣ Ғаюрович, соли таваллудаш 1974, бо ҷалби бародарзодааш Файзуллоев Шаҳобиддин Нуралиевич, соли таваллудаш 2000, истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе анҷом дода мешуд, аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Бустон ошкор ва дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 71,75 грамм воситаи нашадори намуди афюн мусодира шудааст. дар парвандаи ҷиноятӣ гумонбаршудаҳо ба ҳайси сарчашмаи паҳнкунанда ва дастраскунанда мавқеъ доранд. раҳмоналӣ як сафа миқдори маводи мухаддир нашавотдор афюнро дода ба вилояти Суғд бурда расондам. ҳамин одамои номаълум аз ман омода гирифта рафтанд.
ёдовар мешавем ки қисм фурӯхтани маводи мухаддир охирин ҳаракатҳое мебошад ки аз таъсири он воситаи нашадор ба дасти нафари нашаманд мерасад. маҳз корбарӣ бо афроди нашамандӣ дар қайдҳои оперативӣ қарор гирифта милитсияи суғдро муваффақ гардонид ки оид ба реҷа ва услуби нашаҷалобӣ маълумот гирифта хатти фаъолияти ғайриқонунии онро монеъ шавад. фаъолияти милитсияи суғд дар самти муайянсозии шахсияти паҳнкунандагони мухаддарот ки бо шеваи кӯчагӣ ин тоифа инсонҳоро ба рига меноманд ва зарарашон ба саломатӣ ва ахлоқу маънавиёти ҷомеа мерасад, идома дорад. дар ҷараёни коркарди ахборотҳои оперативӣ милитсияи шаҳри Хуҷанд тасдиқ намуд ки ҷавонзани 27-сола иstiqomatkunanдаи ҷамоати деҳоти Овчиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Мастура Зокирова фурӯхтани фарзанди хурдсолро ба нақша гирифтааст. санаи 29 апрел ном бурда бар ивази хонаи иstiqomatӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва гирифтани 14800 сомонии маблағи пулӣ духтарчаи хурдсоли худро ки ҳамагӣ 4 сол дошта дар ин сину сол ба муҳаббати модар ва парасторӣ ниёз дошт фурӯхтааст. бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар хусуси нақшаи ҷиноятии мубодилавӣ милитсия бо ташкили харидори сунъии хурдсолро аз иқдоми нороҳаткунандаи модар ки метавонист ба тақдири минбаъдаи кӯдак ва ҳаёту саломатии ӯ таъсир гузорад пешгирӣ намуд. اگر من میدونستم که مثال کار من تو کدام درجه منود البته نمیکردم. یگان کس به من نگفت که این راه به نرو. гумонбаршуда ду маротиба оиладор шуда хурдсоле ки мехост аз ӯ даст кашад фарзанди дуюм аз никоҳи дуюм аст. маҳз интихоби роҳи нодурусту ғайриқонунӣ даст кашидан аз тарбияи фарзанд сарнавишти модари гумроҳзадаро дигаргун хоҳад кард. дар шароити идорашавандаи оперативӣ ҳаракатҳои ҷиноятии гумонбаршуда зери назорат қарор гирифта баъди қонеъ кардани шартҳои мувофиқашуда ва қабули хурдсол гумонбаршуда дастгир аз рӯи ҳодиса бо моддаи 167 кодекси ҷиноятӣ хариду фурӯши ноболиғон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати модари фарзандфурӯш чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. нозирони минтахавии милитсия дар ноҳияи Спитамен дар натиҷаи баррасии муроҷиати ҷабрдидаҳо кажрафтории навраси 16-сола Отабек Ниёзов иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳияро ошкор намуданд ки дуздӣ аз мағоза ва марказҳои хизматрасонӣ машғулияти нописанду нолозим дар ин сину сол барои ӯ мебошад. то ин дам 4 лаҳзаи дуздиро тафтишоти пешакӣ ба гумонбаршуда нисбат медиҳад ва эҳтимол ин шумораи ниҳоӣ набошад. 840 پول بود. فقط از پول با اون چیزی گرفتی؟ چند بلاک گرفتم؟ دو بلاک سیگار گرفتم. 3 بار 4 بار قرض درآمدگی، 4 بار آینه شکستگی درآمده نتونستگی. آخرا مرتبه چی ضرر رسون شما؟ آخرا مرتبه. آخرا پول، سیگارت، چیزهای گرفتگی. шурӯъ аз моҳи март то лаҳзаи боздошт мағозаю сартарошхона барои дуздиҳо интихоб шуда гумонбаршуда дар баробари маблағи пулӣ ҳамчунин молу маҳсулоти гуногунро тасарруф кардааст. мақомоти милитсия маҳз бетаваҷҷӯҳии волидонро заминаи кажрафторӣ медонад. тасдиқи ин гуфтаҳо дар он дида мешавад ки дуздиҳо дар дили шаб содир мешуданд. масалан санаи 27 март тахминан соатҳои 1 шаб бо роҳи шикастани оина ғайриқонунӣ вориди мағозаи хӯрокворӣ ба соҳибкор Фарида Мирсаидова воқеъ дар шаҳраки Навкат гашта маблағи пулӣ ва молу маҳсулотро ба маблағи 12254 сомонӣ тасарруф менамояд. ё ин ки гумонбаршуда бо ҳамин усул вориди сартарошхона гашта маблағи дар хазина нигоҳдориштаро бо худ бурдааст. саҳар омадам ки ин тирезаҳо шикастаги кушодам ки пай по ҳама ҷо дад далай касоро дидаги сум нест. маблағи ки ин дақиқи 4200 сомон суми маблағи буд. барои ҳараҷотҳои дӯкон буд вай сум. маҳз беҷазо мондан замина фароҳам меорад ки ҳаракатҳои зараррасонӣ идома ёбад. оқибати бадрафторӣ ба он анҷомид ки нисбати Навраз бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ин аст натиҷаи бепарвоиҳои волидайн ки аз таъсири он Навраз ба кажрафторӣ одат карда сарнавишти худро доғдор сохт. ҳарчанд қонунгузорӣ баъди ҷазои маъмурӣ дар ҳолати давоми сол такроран машғул шудан ба фолбиниро ҷиноят эътироф намуда оқибати ҳуқуқии ин шуғли ба ҷомеа зарароварро вазнинтар кардааст. ҳамону баъзе афроди машғулшаванда бо ҳар роҳу восита фаъолияти ғайриқонунии худро
пеш мебаранд. Масъулини шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истиқлол ҳудуди маъмурии хизматиро зери назорати оперативӣ қарор дода, хизматрасонии давлатии шаҳрванд Бутаева Гулбаҳор Ибрагимовна соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро дар ин самт ошкор намуданд. Ном бурда қаблан дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд барои машғул шудан ба фолбинӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шудааст, вале дил канда натавонистанд аз хизматрасониҳои муфтхӯрона ӯро водор кардааст, ки дохониву фолбинии худро дар ҳудуди шаҳри Истиқлол анҷом диҳад. برای کشایش کارشان کی نداره بچه‌هاشون به کی نداره من نه بخشایی ها بخشایی میکنم من این برای بخشایدنش اینش برای پیشامد کارش من اینجا سیادانه لاوراریس های هزار اسپان های همین برای هم پیشامد کارش табобат бо роҳи дохонӣ ва фол барои бахткушоиву кушоиши кор бо истифода аз ашёҳои табииву ғайритабиӣ ба Гулбаҳор Бутаева нисбат дода мешавад, ки дар болои чунин хизматрасонӣ дар ҳудуди маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол боздошт ва баъди муайян шудани кирдорҳои қаблияш нисбати охирон дар асоси талаботи моддаи 240 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. ба ҳамин монанд кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен машғулшавандаи фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ Шаҳрванд Раҷабов Ҳусейн Абдураҳмонович соли таваллудаш 1957 истиқоматкунандаи шаҳраки Навкати ноҳияро муайян карданд, ки баъди таъини ҷазои маъмурӣ фаъолияти ғайриқонунияшро идома додааст. асосан кадом намуди касалиҳо шумо муроҷиат мекунанд? Жуд. Су একটা সালা কম দেবো 10টা স্মেল আসি সিনেমা কাটতে একটা পাশিয়ান ছিল দুদাম আমি পাশিয়ানটা কার চিন্তিনা বড় বিনাম লালসেস মুন্দাস আশায়রুসলা আমি картахати табобат кардем? Нет, да, пасиянта им хала юдунам кариштанда курвая. И карта як қоғаз, и чӣ қобилияти одам аст саҳат кини дошта аст карта? Ну, это очень щепетильный вопрос, я сам не знаю. Это мистика какая-то. фол кушодан бо истифода аз қарта, муайянсозии беморӣ тавассути ҳамин ашё ва хизматрасониҳое чун пешгӯии тақдиру сарнавишт, ривоҷи кор, додани тавсияҳои табобатӣ, бахткушоӣ ва дигар намуд ваъдаҳои расидан ба муваффақияти зиндагӣ самти фаъолияти ғайриқонунии Ҳусейн Раҷабов мебошад, ки дар ҳудуди ноҳияи Спитамен солҳои тӯлонӣ машғул будааст ва бо пешниҳоди таъбирҳои ғалату гумроҳкунанда афроди гумроҳзадаро фиреб карда даромади пулӣ ба даст меовард. Такрор кардани чунин одат ба он оварда расонид, ки нисбати мавсуф бо дастрасии талаботҳои моддаи 240 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ҳамчунин манбаи рӯзгузаронӣ ҳисобидани фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ нобакории қуввайронкунанда Мансурова Шарофат Ваҳобовна соли таваллудаш 1956 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд мебошад, ки дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ масъулини шӯъбаи ташхиси криминалистии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар болои чунин хизматрасонӣ ӯро боздошт намуда нисбаташ бо моддаи 482 кодекси қуввайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб доданд. Зеро хизматрасониҳои ӯро низ ба ҷуз фиребу дурӯғ ва гумроҳкунанда чизи дигаре гуфтан намешавад. Паси ҳар як хизматрасонӣ ба мисли табобатҳои бо ном халқӣ, ки гӯё Шарофат Мансурова ба хотири сабукӣ ба худу савоб анҷом медиҳад, даромади пулӣ меистад, ки омили асосии моилкунанда ба идомаёбии пешаи номуносиб мебошад. кормандони оперативии шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии шаҳри Исфара низ нисбати ҳамин гуна шахси бо ном ҳоҷатбарор машғулшавандаи сеҳру ҷоду ва фолбинӣ Шаҳрванд Нишонова Фотима Тешабоевна соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Лакони шаҳри Исфара маводи маъмурӣ тартиб доданд. Ном бурда дар хона истиқоматиаш бар ивази маблағи пулӣ ба ин намуд хизматрасонӣ машғул шудааст. Вонамуд кардани худ ҳамчун ҳоҷатбарори мардум, иҷрои дуохонӣ, табобатҳои бо ном халқӣ ва машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ ба хотири ба даст овардани даромади пулиро дар шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба Шаҳрванд Санаққули Маҳмадқул соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбат медиҳанд. ҳарчанд ном бурда дар зиндагии шахсӣ даҳҳо муаммои ҷорӣ дошта бошаду дар ҳалли он бечора аст, аммо овозаи гӯё қобилияти чорасозиаш ӯро шинохта кардааст ва баъзе аз шаҳрвандон ҳалли мушкилоти худро аз ӯ меҷӯянд. ин дар ҳолест, ки агар қуввайронкунанда чунин қобилият медошт, аввал мушкилоти шахсии худро бартараф месохт. برای شما برای نظر شما چی گفته میاد؟ کدام مقصد؟ سلام در میکنم گفته میاد.
سرم در میکنه. бо пешниҳоди маълумотҳои дар гузориш инкос ёфта мақомоти корҳои дохилӣ таъкид медорад ки аз машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ ба ҷуз фиребу дурӯғ ва расонидани зарар ба маънавиёту ахлоқи ҷомеа ва зарарҳои моддӣ чизеро интизор шудан ғайриимкон аст. инҷо расидем ба интиҳои барномаи имрӯзаи низом. ҳарчи гуфтему нишон додем бо мақсади таъмини амнияту осоиштагӣ дар ҷомеа огоҳ намудани шаҳрвандон аз оқибати каҷрафторӣ буд. маълумот гирифтану донистан хуб аст, аммо роҳи дуруст ё хатои зиндагиро худи инсон қасдан ё тасодуфӣ интихоб менамояд. бо риояи қонун зистанро одат намоед. мо ҳайати эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ рӯзгори босаодатро бароятон таманно дорем.